дай хоҳари хушрӯм садқа нигоҳ кунен. И духтаракати ма чанд вақт чит ҳамкорӣ мекунам, бовар кунен, пухту пазошта гап надорум. Беҳад бамаза тайёр мекуна. Ина дида буд ки ма чанд рӯзаи кӯдако кати касалем. Нигоҳ кунен чихе як доставкаи зурмон равон кардай, доставкаи бамаза. Нигоҳ кунен. Клубника в шоколаде, банан в шоколаде ҳастай, баъд анаин намуд ҳаст. Ира бинен иқа фасончаяне. Ҳози ма маззаошам ҳамаша шумода гап мезанам. Кӯдако аллакай тайёр шидян, шиштян иҷада. Ҳози дегустейшн мекунем гуфти гапо. Ина иҷада тортик буравон кардагай. Маззаи ҳамаша гаптон мезанам. Духтаро, и духтарак беҳад бамаза тайёр мекуна. Баъд медонен нархош арзонай, ҳамқа хушрӯ, баъд духтародам ёд метия. Ира бинен охе чихе фасон кардай. Ина ягон ҷо равен, туҳфа барен. Ира бинен чихе упаковкачаш кати аҷоибот туҳфаи хушрӯ мешава. Ай пеш праздникҳояй ба назар бигирен духтаро. Марҳамат, иям чихе хушрӯ, модаротонда мегирен. Мисол ягон дугонаи наздиктонда, ягон шахси наздиктонда туҳфа карданиян ҳатман инами хоҳараки мада бинависен даррав шумода тайёр карда доставка мекуна. И медонен бо ҳамқа шириниҳои бамаза бисёр мепаза ки як бурак страничкаш бидроен хабар бигиренда ҳама намуди шириниҳора тайёр мекуна. Бо нархи дастрас шумода доставка мекунанд. Ака ира бинен духтаро, иқа хушрӯай кушодамшона. И клубники ира бинен чихе калон калонай. Шоколадаш оригинал тамошобино, я намуд бӯи шоколадаш омадаистай. Беҳад иштиёварай тамошобино. Марҳамат, метавонен дархост кунен, дарравакак тайёртон мекуна. Беҳад ира бинен клубнико ира бинен чанд қадарияй. Беҳад калон калонаки хушрӯ. Марҳамат, дархост кунен духтаро, дарравакак тайёр мекунатона. Дарравакак шумода доставка мекуна. Баъдан инам аҷоиб. И дуруш чӣ дошта боша? Ба Сабрияҷон бихӯ бачам. Ҳозир ира кӯдакода метам, ма шумода нишон метам чияй. Вкусно? Бихӯ. Это что? Это банан. Духтари мара бинен. Ина кӯдако хурдестиян. И духтари ма чанд вақт буд касал буд, иштиё надошт. Ина нигоҳ кунен. Ҳамқа хурдестай ки бамазаи бибиҷон? Сабишка бамаза? Ина. Ино хурдестиян. Беҳад бамаза духтаро. Клубникаша бинен. Аҷоибот бамаза. Ина ира газидан. Аҷоиб ира бинен дурунушаш хелеай. Ҳамқа бамазаи духтаро. Орех дора бо дурунуш. Тавсиятон метиҳам духтаро. Нархаш дастрасай, арзонай. Беҳад хушрӯ тайёр мекуна. Профессионалне. И духтарак бовар кунен корош ба дараҷаҳои олишай. Ина духтаро тортикшам буридам. Нигоҳ кунен дурунуш начинкадор. Бамазаи ҳамқа мулоима. Бовар кунен даҳанда об мешава. Беҳад бамаза. Раҳмати калон хоҳарҷон. Офарин ба и ҳунарот. Духтаро пушаймон намешавен. Ина марҳамат, ягон чизи бамазаак дар кортон боша, ҳатман инами хоҳари хушрӯи мада муроҷиат кунен. Дарравакак шумода омода карда доставка мекунанд.